салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон. Ба гуфтаи Ҳусейн Ашур бизи рақами ягай Ҳусейн Ашур бо 5 нафари дигара пишти панҷара бурд. Ба гуфтаи Радиои Озодӣ ишон дод дар сурата ман хатиам патсан гап задагӣ. Мефаҳмед дӯстон? Ман хаб кардам истодам. Боз ман гап занам мо одам ай 20 сол зиёд тирма меравад. Ҳусейн Ашур бурдаш. Ҳусейн Ашур ҳама ё навишта мешавад. Рӯзеш мешавад ту ҷавоб медиҳӣ. Ту мегӯӣ ки мо группаи бисёр экстремистон мерем миллата халос мекунем. Кадом миллата? Шумо группаи бисёр экстремистон не только ин назарияти террористҳои запрещено ҳаст 3-4 шакали дига ки мегӯянд ки мо на группаи бисёр экстремистоем, на назарияти террористҳои запрещено. Исӣ гӯш кунед, шумо як гавони одаме намад. Мефаҳмед? Тирами миллата ба назар доред. Хушвак гӯш кун, хушвак. як ҳаракати ҳастанд ки оли дардиш фарух оли гӯш кун, газават наколи хаб кун, гӯш кун. имрӯз як ҳаракатай гӯш кун. охи гӯш кун ту гапа, савола ҷавоб те. вақте ки ӯра ту мегӯй ки як ҳаракати сиёсия мегӯй ӯ имрӯз бояд қатъи миллат ҳамсӯҳбат шавад, дили миллата биёва ки сари қудрат бия, ё ин ки ба ҷанҷол омада миллата гирифтанин шумо. ман ба ҷои ага ҳамин ҳаракат мешидум, я барбари миллата ҳамихе куз мемондум, мегӯйдум ба номи худа. Ялла я барбар шенами миллата. این ملت هست همین ملت بجای فکر کنی کردی با خدا قسم اگه از بجای من حرکت میشنم یا بربر ملت همه گویدم Ҳусейн Ашур, ту нами миллата ба назар дорӣ. Барои чӣ набуромаден ай миллат бахшиш бипурсед? Барои чӣ даюси берӯз набуромад гап занад? Барои чӣ Чумои Иқбол гап назад? Барои чӣ? Барои чӣ? Ҳусейн Ашур, дар даҳани дига номи миллата нагӣ. Ту зидди миллат ҳастӣ. шумо оромии ин миллата намехоҳед. шумо кӣ ҳастед? бо мегӯм, шумо астаткаи Абдуллои Нурӣ ҳастед. ҳамо қувват кӣ буд? дисти рости Туртур буд. бисёр ҷавоно намедонанд шумо кӣ ҳастед. барои ислом гап мезанӣ. ислом бояд озод бояд бошад. эй номусулмон, Ҳусейн Ашур, Фирдавс баромад дар Қуръонтон гуфт фалон мекунам, пайғамбартона фалон мекунам, дини ислом история надорад. хай гапое ки зад, ин тари гапоро ман дар 32 давҷа дуромадам шинодагӣ набудам. Иқболи Чумот баромад гуфт ки ту дӯсти маӣ. ман тайёрам бурам дар армияи Израил хизмат кунам, зидди мусулмоно бароса барам. ки ту чӣ гуфтӣ? Ту козёл чӣ гуфтӣ? гуфтӣ ки ой мо ай калоно бахшиш бипурсем. яке бо изону кажида пага мебурӯи гап мезанӣ ки Российская Федератсия мардуми Тоҷика ғулом кардия. не ки мо ай территорияи Российской Федератсия баромада гуфтастем ки Хамас террорист нест. ту дар Европа ҳамои ки мегӯӣ ку иҷа озода. не. озод дар Ҷумҳурии Тоҷикистон и дар Российской Федератсия аст. тари озодӣ дар Европа нест. ту шакал даже гуфта наметавонӣ ки Хамас террорист нест. ман дар эфир гуфта будам, ишонтон дода будам ки чӣ хел мардуми сектори Газа бор кардан таи Турсик бурданшона. ба ҳисоби он 1800 нафар зиёд ба гуфтаи журналисто, не ки ба гуфтаи политикои Российской Федератсия, аз 3-4 ҳазор зиёд. дина дастсоҳибошон споридан. ҳамаш мурдагӣ, внутренний органашон гирифтагӣ. шумо мехезед зидди президенти Российской Федератсия гап мезанед. михел аст?
итари политик дар ҷаҳон як-ду нафар аст. Буромад гуфт ки асри 21 айба ки имрӯз мардума бенаркос, кӯдакои ноболиға бенаркос оператсия карданд дар сектори газ. Айб аст имрӯз. Ягон политики Европат набуромад ҳақиқата гап зана. Се нашур. Гапта фикр карда гап зан. Ярӯз не ярӯз ҷавоб медиҳем ба гапот. Ту аввал медонӣ чӣ такое демократия? Ту аввал медонӣ чӣ такое ислом? Не. Номи миллата ба даҳани ҳаром нагӣ. Ту як продажный одам ҳастӣ. Мефаҳмӣ? Ту миллатфурӯшӣ, ту динфурӯшӣ, ту бизӣ. Биз. Агар шумо демократия мехостем, ё ки мегем мо демократияро дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мо меорем. Вақте ки наҳзати ислома ёро садқаи ислом мекунанд, терроризм эълоншон карданд. Чӣ ба набуромад якта гап занӣ ки мардуми ғариби тоҷик қачон алоқа накунен, эфирошонда набурен, пулшон роӣ накунен, вале ки ёро как ИГИЛ террористшон эълон карданд. вале чи як бор набуромадӣ бугӯй, Муҳаммад Иқбол, картан намон. Ту мардума пишти панҷара бурдесӣ. Барои чӣ нагуфтӣ? Барои чӣ? Наоборот, оптан мардума пишти панҷара бурдесӣ. Бисёриёт мегӯянд ки Исоқу Файюб ду группа аст, не ки ман розӣ нестам. Ҳамаш як группаан ино. Ҳамаш. И группаи 24-ош, и наҳзаташ, и буҳастая, ку номои шавҳарошонам мондагиянд. Ҳамаш кабирия. Мара бовар кунед шумо. Ҳамаш кабирӣ аст. Мефаҳмед? Кабирӣ. Кабирии криса. Рӯзиш мешава, ман ба факт далели шумтон метавонам. Ё ки и кабирии криса мебуроя рӯи рост мега ҳақиқата. дар охири гапам чӣ гуфтаниям? Номи миллата дар даҳани ҳаромтон нагирен. Шумо хоино, шумо динфурӯшо, миллатфурӯшо, шумо гадои асри 21 проституткаи Европа ҳастед. Хорошо?